бародароне ки ютуб каналда мехоҳем ки сум кор кунед, дар ватсап ман муроҷиат кунед. Каналҳои ман ай 500 подписчик то канали 10,000, 20,000, 30,000 то 50,000 подписчикар аст бо нархҳои арзон. ватсапда муроҷиат кунед. Каналҳоро худам оформим карда метавонам. Каналҳое ки сум кор мекунанд, каналҳое ҳаста ки сум кор намекунанд, ояндада бо мешавад ки сум кор кунанд. гап дар нархш, яъне ки каналҳое ки сум кор мекунанд қиматаи, каналҳое ки сум кор намекунанд ояндада сум кор мекунанд, ҳаракат мекунӣ, худат гирон мекунӣ, монетизатсияша сум кор куниша сар мекунад. дар ватсап муроҷиат кунед. ҳозир ютуб суми хуб додааст бародаро. агар ҷояш нафаҳмед худам нишонатон метавонам ки чӣ хел бояд ки видео карда ки аз ютуб сум кор кунед. тарзи сум кор карданша нишонатон метавонам ҳамаша. дар ватсап муроҷиат кунед. соати 6 бегоҳ ба вақти Москва, масалан то соати 2 шаба ман дар пеши компютерам чӣ саволе доред, ҷояша намефаҳмед, ҳамаша нишонатон метавонам. дар ватсап муроҷиат кунед. одамое ки хоҳишманден ки масалан ютуб канал пеш баред, блогер шавед ё ки ягон маҳсулоти худтон реклама кунед, фарқи надорад. дар ватсап муроҷиат кунед. агар ютуба умуман намефаҳмед, худам ҳамаша нишонатон метавонам. фақат дарсаш ай бегонӣ сар мешава. масалан ай 6 бегонӣ ба вақти Москва то соатҳои 10, 11, 12 то яга дар пеши компютерам чӣ саволе дошта бошед, ҷояша ки нафаҳмед, ҳамаша нишонатон метавонам. дар тарзи пеш бурдани канали ютуба дар рӯзҳои аввал. баъд ояндада масалан 1 моҳ 2 моҳ пеш ки бурдӣ, соатҳои ки ҷамъ шид, монетизатсията гирон мекунӣ, каналот сумкоркуниро сар мекунад. бо далшиша нишон метавонам ки чӣ хел масалан карта добавит мекунад, чӣ кор карда, ҳамаша нишонатон метавонам.